тамрини даҳ рӯза бо номи кобраи заррин барои сарбозони амрикоӣ ба таҷрибаи ошноии воқеӣ бо морҳои айнакдор табдил ёфт дар баъзе бахшҳои тамрини наҷот дар ҷангалҳои тропикии таиланд сарбозон барои раҳо шудан аз гуруснагӣ ҳатто хуни морро нӯшиданд сарбоз ҷасмин солано мегӯяд ҳеҷ гоҳ гумон намекард ки дар табиат ин қадар навъҳои гуногуни ғизо мавҷуд бошад дар табиат растаниҳои зиёде мавҷуд аст ки истеъмол кардан мумкин аст вале мо дар бораи онҳо иттилоъ надорем хуб бубинед каждумҳоро ман аслан намедонистам ки онҳоро хӯрдан мумкин аст афсари нирӯҳои баҳрии таиланд прариот просарнай ҳашт сол ин ҷониб ба сарбозони амрикоӣ дарси дар шароити ҷангалҳо ҷон ба саломатбурданро таълим медиҳад ин тамрин бозӣ нест ин омӯзиши наҷот дар ҷангал аст тамринҳои муштараки сарбозони амрикоӣ бо муттаҳидин аз таиланд кореяи ҷанубӣ малайзия индонезия сингапур ва кишварҳои дигар си сол боз баргузор мешавад дар чорчӯби ин тамринҳо таълими ҷанг ва амалиёти башарӣ низ омӯхта мешавад